Салом, дӯстони азиз! Умедворам, ки ҳама шумо хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Чӣ хелен, дӯстони азиз, созен, хубен? Бинависен комментариёда. Саломатитон хубай, бинависен. Ман ҳамаи комментариҳои шуморо мехонам. Ман несозам, хубам. Ина иҷада угадать кунен. Ами наворда ман дар бораи чӣ гап мезанам? Конечно, дар бораи Фаберлик. Вот. Дӯстони азиз, иҷада бо мо бор заказ кардем, ай Фаберлик. Иҷада бо я бор нависондан комментариёда: «Сабрина, ты мада, конечно, очень маъқулӣ, не ки бисёре гап мезанӣ, ки дар бораи Фаберлик дига шуму дидам набориди дига». Хеле нависондан амихел. Хай, бифоратон, нафоратон, шумо ни вот кай ки корда медроен Фаберликда, пули хушрӯ мегирен, баъд дига худтон да мефора, фақат гап занен. Шумтон бина набина, дига гап мезанен. Хо, конечно, дига дар бораи ҳеҷ гап намезанем, дар бораи Фаберлик фақат ранги мо ворем. Ина мо инҷода заказ кардем чаи и салфетки ловушки для защиты одежды от окрашивания. Например, шумо стиральный мошинкада пшокотона мешуен, отдельно пшокотона загрузить намекнен. Пшокои сиё, кати пшокои сафед, отдельно не. Я бор загрузить мекнен, ҳамаи пшокотона. Сиёву сафеду сурху ҳамаи рангара мепартоена. Рангара, ҳо. Баъд иҷада 20 салфеткай, як упаковка, як упаковкада, я борда дусета салфетка мепартоен, басай. Баъд дига пшокотон ранги якдигаршона намегиранд. Ранг намезананд. Бисёр ҳам находкаи нағзай, бисёр ҳам чизи зурай. Ма амтари находкара ягон ҷода надидам, рости гап. Ин находка ай Фаберлик. Ай Фаберлик. Вот Фаберлик фақат якум ҳамаи находкои нава хушрӯра фақат Фаберлик мебарорад. Вот иҷада дусета нависондагӣ, хай, мо яктара мекунем, тамом. Баъд менависам комментариёда: «Сабрина ика мурдай». Я бор нависандам ку. Чӣ нависондам? Хуҷанд паридем ку. Ҳо, нависондам: «Сабрина, вот ту чӣ ба ай чӣ ай Екатеринбург ба Хуҷанда рафтай? Чӣ ба прямой ба Кулоба нарафтай? Ту мегӯӣ, ки пули хушрӯ мегирен ай Фаберлик, ика мурдаен, шумо ба Хуҷанда рафтиян эконом кардан». Якумаш ки, гӯш кунед, ами одаме ки нависонда ҷои гап омада. Ҷои гап омад, гизалам кардед. Якумаш ки, гӯш кун, аму одам нависонда ку аму гапа: мо аввал намедонӣ, нагӯ. Мо Хуҷанд рафтем тамошо, хай, тамошо кардем, бо хай камтар эконом кардем, дига эконом накунем? Миллионерҳо барои ҳамин миллионер мешаванд, ки эконом мекунанд. Акиҷо медонӣ, может, мо миллионер шиданием. Вот. Дуюмаш ки, ай шаҳри Екатеринбург то Кулоба рейс набуд. Намедонам, хай, может, ай дигар шаҳрҳо ҳастай, ай Санкт Петербург албат ҳастай то Кулоба, ай Москва ни албат ҳастай то Кулоба, яке ай Екатеринбург хай мо надидем, билет наёфтем то Кулоба. Барои ҳамин хай гуфтем, хай камтар тамошо мекунем, ҳеҷ гап не, бо хай бо билет арзонай, вообще супер зур. Баъд бо чӣ заказ кардем мо? Концентрированный стиральный порошок. Ами порошок бисёр хушрӯай, бушни хушрӯай. Ҷада 800 граммай, концентрированный. Концентрированный значит, камтарак медозем, тамом. Бо ҷада итари кошикча ҳастай в подарок. На як кошикчара медозем, тамом. Вот иҷада нависондагиай: 3 килограмм обычного порошка равно 800 грамми ами порошокда баробар. 3 килора ҷавобша метаҳад. Ҳо. 3 кило порошоки магазина. Ҳо, барое ки ами порошока шумо камтарак медозем, дига пшокор, доғи пшокора нест мекунад, пшокотона хушрӯ мекунад. Бо гипоаллергения, агар аллергия дошта бошед ягон бытовая химияда. Ман вот, например, кам-кам аллергия дорам бытовая химияда, ами порошок, порошоки Фаберлик находкай. Вот ана михел гипоаллергения. Барои ҳамин обязательно заказ кунем, бо бушни хушрӯай. Так, бо чӣ заказ кардем мо? Бо ультракондиционер для белья. Пшокотона мешӯен, порошок мекунем, мошинка стирать мекунад, баъд кондиционера мекунем. Пӯшокотон бӯи хушрӯ мекунад, цветочный аромат. Вообще буш бисёр хушрӯай, баъд чанд рӯз, чанд ҳафта места буш. Дар либосо? Ҳо, дар либосо. Бушон бениҳоят хушрӯай, кондитсионерошон. Бо хай навори пешта гуфтем, дута духи заказ кардам, ба акома хай бо мегум. И духиё як пеши Фаберликай. Ами духи. Духи мужской, мужской, викинг, буш бениҳоят хушрӯай. Буш аромат яблочный и аромат мята. Ароматаш бисёр свежий, хушрӯай. И тари тяжелый аромат нестай. Обычно бачаҳои ёш заказ мекунанд, ё? Обычно бачаҳои ёш заказ мекунанд. Хай и духи универсальные. Бачаҳои ёш дани мешава, мардакои калон дани мешава ами аромат обязательно барои ами. Дӯстони азиз, заказ кунед. Духтарони азиз, подарка заказ кунед барои акотона, додаротона, шавҳаротона, падаротона, ҳамада заказ кунед. Буш бисёр хушрӯай. Ман ина аком да заказ кардам, ина аком хурсанд мешаванд. Фақат ами духира мекунанд, вообще буш бисёр хушрӯай. Так, бо ба хидма ни заказ кардам духи, духи Элизар. И духи ни бӯи свеж мекуна, баъд бо бӯи цветочный мекуна, бӯи хушрӯ, аромат универсальный. То есть и духи ни ҳамада мешава. Ина очам ни метавона бикунам, момам даже метавона бикунам ами духира. Ман ни духтари ёш метавонам бикунам ами духира. Барои ки духи универсальные айрости. Метавонем тобистон даним бикунем, зимистон даним бикунем. Мо бо и духира заказ кардем. Ҳо, подаркада пудра шиммер будай. Ози нишонтон метам ами духира. Ина, дӯстони азиз, ина хеле флаконаш хушрӯай, ира бинед. Дӯстони азиз, ну-ка. Буш бениҳоят. Буш хушрӯ, буш бурумад. Шумо албат уже чувствовать кардем ай камера. Нишон битесоз? Ягон касе дар кор боша, скриншот кунем. Ягон кас дар кор боша? Скриншот кунем. Доставка тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон тамоми ҷо дорем. Бо мо и духира заказ кардем, в подарка будай пудра шиммер. Пудра шиммер чия? Ҳозир нишонтон метам. И пудрара мекунен, рӯтонда мекунен, и тари блестящий, бо рӯтонани сафед мекунам, бо бушни хушрӯй. Буш ранги ами духия. Парфюмирование. Парфюмированная пудра. Ина ҳозир ман мекунам. Ина, чуть-чуть блестящий шидай, наверное, да? Вот. Ма я бор прогулка рафтам, кати очам ами пудрара кардам, тай автобус да истодам, очам гуфтай, вах, и как хушрӯ шидай, ранги принцесса вори. Блестящий шидай, сияешь. Вот, ранги цветочек вори. Вот, баъд бо рӯтони бӯи хушрӯ мекунам. И арӯсҳо да хушрӯай, арӯсҳо рӯзи арӯсишон да фатаи сафеда мепӯшанд, ира дар рӯшон мекунанд, ҳама рӯшон блестит мекунанд. Вообще ягон вечеринка, ягон ҷо нибирай бикунӣ, хушрӯай да, вообще базеб мешавӣ барои ҳамин вечеринко, барои ҳаминҷо рафтан, ай тӯй мерай ко. Флакона бинед, хеле хушрӯай тари мекунад. Ай ҳаминҷо чӣ мекунад? Дидед? Буш хушрӯай, вообще бениҳоят. Барои ҳамин, духтарони азиз, обязательно заказ кунед. Ба арӯситона заказ кунед. Барои арӯсӣ, ҳо, барои ягон ҷо рафтан, тӯй пӯй мераванд. Мисол, духтарои ёш да хушрӯай вообще. Любой кас да, духтаро дани, занако дани мешава. Ина очам не мекуна, хушрӯй мешава ки ранги духтарак вори. Дӯстони азиз, так, баъд чӣ бо заказ кардем? Бо тари дутаи зубная паста гирифтем, я хела. Зубная паста номаш Продент. Укрепление и защита десен. Агар, например, дандонотон дард кунанд, ами ба зубной паста дандонотона мешӯянд, гӯшти дандона сахт мекуна, хушрӯ мекуна, лечение мекуна. И зубная паста лечебная. Намехел дигар дандонотон баъд дард намекуна. Бо лечение намекуна, баъд дандонотона сафед мекуна, неприятный запах изо рта мегира, нест мекуна. Короче, мо вот кай корда дромадай, очам Фаберликда, кариб як сол шидай, фақат мо ами зубная пастара мегирем. Дигар зубная паста ай магазин Номша бгу, Сабрина? Номаш Продент. Профилактическая зубная паста. Ина, Агар дар кортон бошад, Давомша бихо. Скриншот кунед. Укрепление и защита десен. Укреплять мекна, защищать мекна. Вот. Ина мехел, дӯстони азиз. Заказ кунед обязательно. Так, бо чӣ мо заказ кардем? Очам ба худша краска барои мӯи сар заказ кардаем. Краскаҳои Фаберлик бисёр ҳам хушрӯанд. Бисёр ҳам хушрӯанд. Мӯи сара намесӯзонанд. Мӯи сара намесӯзонанд. Составшонда ягон чизи нодаркор нестай. Фақат чизи хушрӯа составшон, ягон химияи безеб нестай. Мӯи сара мулоимак мекунанд. Мулоимак мекунанд мӯи сара. Цветш бад хушрӯай. Цветаш бисёр места. Нами очам краскара мекуна, хушрӯй мешава, ки баъд вот очам редко редко краска мекуна сарша, барое ки краскаҳои Фаберлик бисёр местанд, бо мӯи сара намерезонанд, баъд намесӯзонанд. Ай магазин ман мехаридам, вақте ки Фаберлик кор намекардам, як моҳда як бор мекардам краска. Рости гап, ҳозир 3 моҳда як бор мекунам ай краскаҳои Фаберлик. Дӯстони азиз, 3 моҳ мебарам. Дӯстони азиз, любой цвет ҳастай, барои ми заказ кунед, ина скриншот кунед. Очам любой цветша равон мекунад. Мехел, дӯстони азиз. Так, чӣ боз заказ кардем мо? Так, биҷада ҳастай концентрированный гель для мытья посуды. Духтарони азиз, посудоту намешуем, баъд посудотон бӯи хушрӯ мекуна, хушрӯ блестящий мешавад. Мекуна, бӯи малина дора. Ҳар хелш ҳастай. Дӯстони азиз, даже ҷида гель для мытья посуды даже ранги духи бу мекуна, бӯи хушрӯ намехел, дӯстони азиз. Баъд бо чӣ? Освежитель воздуха, акваспрей. Вот так вот бӯи хушрӯ дора, апельсиновый запах. Заказ кунед. Вот, бон жидкое мыло, мыло для кухни, дастатона мешуем. Вообще ми бытовая химия, ми чи Фаберлик ҳами хел хушрӯае, ки ҳамаи чизаш зурай. Ҳамаи чизош зурай. Ини бӯи хушрӯ дора мыло. Вот агар дастотона бушоед ба ҳами мыло, бисёр хушрӯ мекунад, дастотона увлажнять мекунад. Барои ҳами обязательно заказ кунед. Ина иҷода тамом, дигар ҳечи заказ накардем. Ана мехел, дӯстони азиз, чизи буфаратон заказ кунед. Бо, дӯстони азиз, мо ҳамаи ами маҳсулотҳои Фаберлика ба скидкаҳои хушрӯ гирифтем. Барои ҳами агар шуморо буфорам, ба скидкаҳои хушрӯ бигирем маҳсулотҳои Фаберлика, обязательно кордани бидроен, дар рақамҳои болои экран занг занед ё бинависен дар WhatsApp. Мо обязательно шуморо кора мефаҳмонем ай ноль. Регистрация, обучение ҳамаш бесплатно, бо подаркҳои хушрӯ мегирен ай тарафи компанияи Фаберлик. Короче, бо заказ мекунед, бо скидкаҳои хушрӯ, бо пули хушрӯ мегирен ай Фаберлик. В общем, не пожалеете, духтарони азиз, дӯстони азиз. Ина мо дромадем, ягон бор пожалеть накардем, ки корда дромадем. Ана михел, дӯстони азиз, обязательно заказ кунед, корда бидроен. Навори моро до охир тамошо кунед, лайк бимонед, комментарий нағз бинависен, бо мо бошед. Хайр, дӯстони азиз.